Раҳмат барои имрӯз. Сипосгузорам, Худоҷон. Ман худамро олӣ ҳис карда истодам. Саломатии ман бениҳоят хуб аст. Ман шахсияти худро дӯст медорам. Ҳар он чизе, ки барои муваффақ шудан лозим аст, аллакай дар ман ҳаст. Ман ҳар рӯз хубтару беҳтар шуда истодам. Ҳамаи одамон маро дӯст медоранд. Зиндагии ман бениҳоят олиҷаноб аст. Сипосгузорам, Худоҷон. Ман муваффақам, ман сарватмандам. Пул маро дӯст медорад ва ба тарафи ман омада истодааст. Ман даромади калон дорам. Ман зиндагии худ ва наздикони худу атрофиёни худро иваз кардам. Ман хушбахттарин шахси рӯи заминам. Ман доим табассум мекунам ва энергияи мусбати ман тамоми дунёро фаро гирифтааст. Ҳар рӯз аз ҳавои тозаю софи бебаҳои ту нафас мекашам ва шукр мегӯям. Эй Худоҷон, раҳмат, ки ба ман чунин зиндагиро ато намудӣ. Некӣ ва хубиҳои ман ба тамоми мардум расида истодааст. Ҳама маро ҳурмату эҳтиром доранд. Ман хушбахтам, ман зебоям, ман беҳтаринам. Ман мақсади қавӣ дорам ва ба сӯи он бо қадамҳои устувор ҳаракат дорам. Ман имрӯз ба тамоми шахсоне, ки рӯбарӯ мешавам, табассум мекунам. Боварии ман дар худ ҳар рӯз зиёд шуда истодааст. Ман метавонам. Ман лоиқи беҳтаринҳоям ва сазовори ҳамаи зебогиҳои ин дунё ҳастам. Шикаст хӯрдам, ноумед намешавам. Афтидам, бармехезам. Ман ба худ ва ба мақсадҳои бузурги худ бовар дорам ва ҳатман муваффақ мешавам.